ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. имрӯз 5 январи соли 2022 1000 рубл 150 сомонӣ бу 10 дирам, $100 1130 сомонӣ. дар имрӯзанабурмон 17 та хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва ғайра. нархи хона ҳамагӣ аз 75000 сомонӣ сар мешавад. хона аз шаҳри Душанбе бо нархи 158000 сомонӣ ҳаст ва хулас аз шаҳри Душанбе вариантҳои бисёрай. барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед, ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. агар хона гуфтеса бошед, дар комментария нависед чӣ хали хона шумо дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бустон, пештара Чкаловск. як хонага бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар сеюмо шонаи бинои советӣ. хона ремонт дорад, аниқтараш бигӯем баъди евроремонт бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. ҷойгир аст дар кӯчаи Победа, шаҳри Бустон. нархаш 182000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад, алишам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чорбоғ. 5 сотиқ замин, дорои 2 дархона мебошад, як калидор, обсвет дорад, дар наздикии мактаби 58 ҷойгир аст ва роҳи Душанбе, Бохтар. нархаш 75000 сомонӣ, арзон ҳам мешавад. рақами соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Синоболои Мехкалона 5. заминаш 4 сотиқ мебошад, 3 дархона дорад, як коридор, туалет, ванна, обсветаш бе проблема, ремонти миёна дорад. срочно фурӯхта мешавад бо нархи $40000, боз савдоам дорад. адреси хонаи кадоме нафаҳманд дӯстони азиз, ҳамун заправкаи кафидагӣ ва пеши масҷиди Мехкалон. ҳамун заправка қати мебурои боло, ҷои ҳамин хона мешавад. ҷош хубай, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. аз номи каналмон гап занем. документошам 100%. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Корвон 2. 4 дархона дорад, веранд, подвал, газхона, оғил, магазин ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. заминаш 6 сотиқ мебошад. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. WhatsApp доранд. нархи хона бошад 260000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Вахш, кӯчаи Энергетик. 7 сотиқ замин, 3 дар хонаи времянка ва аловхона дорад. кухни, баняам дорад. обсветаш доимӣ дар наздикии дарё ҷойгир аст. нархаш 180000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. имо, WhatsApp доранд. ҳуҷҷатош 100%. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 2 хонага бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои Новостройка. хона ремонт дорад ва ҷойгир аст дар политехникум, канечкаи маршрути 7 бо ремонтҳои дӯстони азиз. нархаш 250000 сомонӣ. тамошобинони гиромӣ, интизор бошед, камтар пас боз як хонаи дигар аз шаҳри Душанбе мешавад, ки нархаш ҳамагӣ 158000 сомонӣ. барои ҳамин лайкро фаромӯш накунед ва дар каналмон ҳатман подписатсия кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 2 хонага бо масоҳати 64 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои советӣ. 16 дом мебошад дӯстони азиз, сеюм микрорайони шаҳри Турсунзода, бинои советӣ. чӣ хеле ки гуфтем, раҳи калон наздик, бозорча, литсей ҳамаш дар наздикиш мебошад. нархи хона 280000 сомонӣ. харидори аниқ бошад, арзон карда метем мегӯяд соҳибаш. рақамош дар рӯи экран. имо, WhatsApp дорад.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 5 дар хона, 1 та подвал дорад. ҷойгир аст дар шаҳри Душанбе, военни Гарадогда. бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, 2.5 сотих замин, нархаш 500 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран тақрибан 500 метр то заправкая мебошад. документош ҳамаш 100%. ноҳияи Сино пеши масҷиди Калонда ҷойгир аст. гимназияи Эҳсон дар наздикиш. 300 метр будай то раҳи Калона. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Фархор, деҳоти Тугул, шаҳраки Орион. 3 дар хона бо веранд, подвал дорад. ремонт ҳам дорад. дӯстони азиз, баня, ошхона, аловхона, навес ҳамаш ҳаст. заминаш 5 сотих мебошад. нархаш 260 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. рақамҳои Россия имо WhatsApp доранд. рақамҳои Тоҷикистон бошад фақат WhatsApp. обу свет дорад. марҳамат дӯстони азиз, бо савдо мешавад ва алиш мешавад. бо хона дар шаҳри Душанбе, документош 100%. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ, шуморо метавонед ба 2 хонага табдил тиҳен. дар 12-ум ошёнаи бинои новостройка. худи дом аз 13 ошёна иборат аст. хона беремон мебошад. коробка ва ҷойгир аст дар назди мости Султони Кабир, тарафи южния. нархаш 220 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Боғпарвар, Чакал меганша. 4 дар хона, коридор, времянка, кладовка, аловхона, баня, ҳавли стяжка кардагиай, обсвет дорад. 7 сотих замин мебошад. нархаш 185 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш чун ҳар вақта дар рӯи экрани дӯстони азиз WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, пештара Курхонтепа, як хонага бо масоҳати 32 метри квадратӣ дар 3-ум ошёнаи бинои советӣ. бинои хиштии 4 ошёнага мебошад. дӯстони азиз, дар 3-ум ошёнаш ҷойгир аст. кӯчаи дӯстии халқҳо мебошад. хона таъмир дорад, фавран фурӯхта мешавад. имконияти камтар арзон карданро дорем, мегӯяд соҳибаш. нархаш 169 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, 2 хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар 5-ум ошёнаи бинои советӣ. хона таъмир дорад. дар доми панелни ҷойгир аст. доми 5 этажа, 14-ум микрорайонда, кӯчаи Ваҳдат мебошад. 148, квартираи 25. дар наздикиш якчанд магазин ҳаст, детский садик ва мактабҳо. нархаш 245 000 сомонӣ. савдо дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, як хонага бо масоҳати 40 метри квадратӣ. шуморо метавонед ба 2 хонага табдил кунед, леки хонаотон хеле камтар майдатар мешаванд. дар 3-ум ошёнаи бинои новостройка ҷойгир аст. худи дом аз 4 ошёна иборат мебошад. ҷойгир аст дар поёни корбон, рӯ па рӯи Газпром, дар пеши масҷид. магазинҳо ҳама дар пешаш. айбозори корбон тақрибан ягон 200-300 метр дуртарак мебошад. техпаспорт дорад. дар роҳи Калон ҷойгир аст. тамоми маршрут ҳастай. тарафи Қараболо, Садбар, политехникум ҳама тарафда маршрут ҳаст. нархи хона 156 000 сомонӣ. арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, як хонага бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар 3-ум ошёнаи бинои новостройка. хона ремонт дорад. худи дом аз 5 ошёна иборат аст. нархаш 200 000 сомонӣ. ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд як хонаган бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 11-умо шонаи бинои новостройка, хона бе ремонт, коробка ва ҷойгир аст дар марказ назди мактаби 4. Нархаш 160 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе 3 хонаган бо масоҳати 64 метри квадратӣ, скорее всего дӯстони азиз духонагара 3 хонага кардагиянд, дар 10-умо шонаи бинои новостройка ҷойгир аст. Хона бе ремонт мебошад, коробка срочно фурӯхта мешавад, соҳиби 18 сум дар кора, ҷойгир аст дар 92-ум микрорайони шаҳри Душанбе. Хеле ҷои бениҳоят хуб мебошад. Нархаш 315 000 сомонӣ савдо дорад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯза навормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумода худо нигаҳботон бошад.